давоми солҳои охир рушди варзиш дар ҳама риштаҳо дар мамлакати мо таъмин гардида, шумораи чорабиниҳои гуногун низ ба маротиб зиёд гардидааст. Дар ин замина дар пойтахти мамлакат мусобиқаи кушоди шаҳри Душанбе оид ба санъати муҳорибаҳои омехта баргузор гардид. Маҷмӯаи варзишии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон макони баргузории даҳҳо чорабиниҳои варзишии гуногун сатҳ дар пойтахти мамлакат. Ин бор мизбони яке аз дигар ҳамоишҳои варзишии сатҳи баланд мусобиқаи кушоди шаҳри Душанбе оид ба санъати муҳорибаҳои омехта миёни наврасон. Дар расми кушодашавии мусобиқа масъулини раёсати коргоҳи ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистон ва варзишгарону дӯстдорони ин ришта аз тамоми манотиқи кишвар ширкати фаъол намуданд. Ҷои таъкид аст, ки давоми солҳои охир варзишгарони ин ришта дар кишвари мо низ зиёд гардида, иштироки онҳо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ низ ба маратиб афзудааст. Ҳамин аст, ки ин навбат сабқатҳо бо иштироки 700 варзишгар аз 4 минтақаи кишвар, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон ва шаҳри Душанбе баргузор шуд. Даварони мусобиқа аз сатҳу сифати баргузории он қаноатманд буда, баргузории онро қадами муҳим дар рушди ин бахш арзёбӣ карданд. Варзишгарон рӯз то рӯз хурдсолон дар ин намуди варзиш боз ҳам бақувваттар ва як маҳорату малакаи зиёдеро ба худ касб карда истоданд ва бо боварӣ гуфта метавонам, ки намуди санъати муҳорибаҳои омехта як навъе ҳаст, ки барои саломатии варзишгар ягон зарар намерасонад, зеро ки варзишгарони то 17 сола ҳаққу ҳуқуқи зарба ба даст ва по ба сар задан надоранд. ин ҳамааш аз он сабаб аст, ки варзишгар то ба ҳангоми 18 сола расиданаш бояд бо як кала ё ин ки сар ва ҷоғи қавӣ ба воя расад. ҷои таъкид аст, ки чорабинӣ дар асоси нақша чорабиниҳои Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистон аз ҷониби Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи шаҳри Душанбе ташкил карда шуд, ки он 3 рӯз идома кард ва дар маҷмӯъ намояндагони 60 клуби варзишии ин ришта иштирок намуданд. Мусобиқаи навбатӣ аз рӯи 3 синну сол 10-11 ва 12-13 сола, 14-15 сола ва 16-17 сола баргузор гардида, онро 30 довар ҳакамӣ намуданд, ки дар миёни онҳо як довари сатҳи байналмилалӣ аз Баҳрайн ҳамчун довари бетараф низ фаъолият кард. мавриди зикр аст, ки дар оянда низ аз ҷониби масъулини федератсия чунин сабқатҳо ташкилу баргузор карда мешавад. Год от года количество участников и уровень их подготовки растет, что, наверное, служит хорошей возможностью для наших спортсменов выступать на хорошем уровне на международных соревнованиях. В конкурентной борьбе выявляются сильнейшие, которые отбираются в сборную республики, и дальше уже они выступают на международных соревнованиях. У федерации, как обычно, много планов проводить много внутренних чемпионатов, как городских, региональных, так и республиканских чемпионаты во всех весовых категориях, возрастных категориях. Также мы планируем участвовать на международных турнирах, таких как чемпионаты Азии, открытые чемпионаты стран и, конечно же, чемпионаты мира. гуфтам ба маврид аст, ки аз рӯи ҳар синну сол дар 9 вазн варзишгарони ришта ба қасди ғолибият миёни ҳам рақобат намуда сазовари мавқеъҳои ифтихорӣ гардиданд. сол то сол сатҳи ин мусобиқа боло рафта, шумораи ширкатдорони он низ афзуда аст ва то ба 700 нафар расидани варзишгарони сабқатҳои имсола гувоҳи ин гуфтаҳо аст. ман Ғафур Фабакр дар ин мусобиқаи кушодашавии ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок карда ва маро дар ин мусобиқа 4 ҳариф интизор буд, ки ман ҳар чори онҳоро тариқи усулҳои гуногун мағлум намуда ва дар ин мусобиқа сазовори ҷои аввал гаштам ва ман хеле хушандам, ки сазовори медал гаштам. маврид ба зикри хос аст, ки бо таваҷҷӯҳ ба рушди варзиш аз ҷониби роҳбарияти шаҳр ин ришта низ то рафт густариш пайдо намуда, варзишгарону ҳаводорони худро миёни ҷомеа пайдо намудааст. Я Пиров Муҳаммад, мы сегодня пришли смотреть на этот турнир город Душанбе по ММА. Сегодня очень яркие и зрелищные бои. Мы сегодня пришли поболеть за нашего брата Ғафур Фабакра. Он одержал над 4 своими соперниками. Он выиграл все их рассрочно. И мы надеемся, что он в дальнейшем станет очень хорошим бойцом. Всем спасибо. дар ҷанбасти мусобиқа аз ҷониби роҳбарияти Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистон дар вазъияти тантанавӣ ғолибони ҳар як вазн аз рӯи тақсимоти синнусолӣ бо тӯҳфаҳои хотиравӣ ва диплому ҷоизаҳо қадрдонӣ гардиданд. ҳам Бегумзода Осимӣ дар ин мусобиқае, ки дар ин рӯз гузашта буд, 5 ҳарифи худамро мазбур карда, ки ин ҳарифони ман хеле бақувват ва зур мебуданд. дар ин мусобиқае, ки ман ҷои аввалро ишғол карда будам, ҳарифои манам барои ин медал хеле машқи зиёд карда буданд ва касе ки бисёр машқи зиёд кард, он мебурад.
мусобиқа давоми 3 рӯз бо беҳтарин шакли мумкин баргузор гардида масъулин нақша доранд ки оянда низ чунин чорабиниҳоро ташкилу баргузор намоянд.